Ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Имрӯз гап мезанем дар бораи призракҳо ба хотири хоҳиши беҳад бисёри подписчикҳо. Касе ки наметарса, марҳамат бародаро, ин видео барои шумо тамошо кунед. А касоне ки метарсанд, огоҳӣ хубтараш тамошо накунед. Не ки агар ки як равӣ кардину бигӯед не тамошо мекунем, хубтараш подгузник тайёр кунед пешакӣ. Бале, одамое ки метарсанд, ман мурада назар дорам. Мумкин баъзеё бигӯянд ки чӣ ба ин видео хита нишон надодӣ, барои ки бародаро ма подгузник нагирифтам. Сар мекунем видеора. Ва пеша видеора сар кардан бародаро, аз забони шоир гуфтаниам ки чхеле ки меган мард агар нодор гардад гайраташ кам мешавад. Барои он хотире ки дар видеои пешина гайратон бисёртар шавад, бародаро, шумо метавонед сум кор кунед. А что, так можно было, что ли? дар бозию ҷангҳои дар пеш истода. Агар дар ягон дастаи бозингар мухлис бошед ё ки дар ягон ҷанговар, шумо метавонед дар бурдию сум кор кунед. Ба ссилкаи дар комментария буда бигзаред, регистратсия кунед ва ҳатман промокода истифода мурданша бародаро фаромӯш накунед ки шумо ба ёрдами промокод метавонед бонус ба даст биёред. По секрету ссилка ва промокод дар комментария закреп. Пичдагиай рафтем. оё шумо бовар дорем ба ҳамихе гапое ки ҳайвоно ҳам призрак доранд? Шумо метавонед фикрҳоятона дар комментария бинависед. Не ки баъзе одамо меган призрак доштанаш усубеста, ҳайвон ранги одам рӯҳ надора, мақсад ҷон надора. Албатта ки ҷон дора. Хеле меган карочи. Ва ин видео дар бораи призракҳои ҳайвонои мурдашудагиянд ба гуфти автори видеоҳо. Албатта ҳақиқати то кадом андоза ҳастай, ира Аллоҳи пок танҳо худаш медона. Хай мо тамошо мекунем. Ин видеора як оилаи ҷавон ба навор мегирад соли 2012 дар Великобритания. Дар ин кадр дида мешавад ки як силуэти ба призрак монанд аз пол ҳаракат мекунад ба тарафи камера. Ба гуфти одамое ки ин фигурара ба навор гирифтагиянд, во меган ки ин фигура ба монанди призраки саг буд. Ҳамин қадараш ғайриоддие ки хонадоро баъди видеора дидан наметарсанд. Наоборот меган ки ин хубай, в смисли хубай. яъне ки ба гуфти ӯо саги мурдагишон призракаш баргашта омадагие ва хонаи ӯро аз призракҳои аз духои ганда ки дар хонаи ӯ ҷойгирӣ шудагиянд ҳифз мекунад. яъне ки дар вақти зинда буданаш аз зараррасонои зинда, дар вақти мурдагиш аз зараррасонои мурда типа. бале, ба он нигоҳ накарда ки ин фигура соҳибои хонара натарсонд, не ки кӯдакҳои ӯро сахт тарсонд. баъди ин видеора дидан кӯдакҳошон наметавонистанд ки ором хоб раванд. Саги 15 сола бо номи Марти мурдагӣ буд соли 2011. албатта бародаро, ман ин корро гарантировать карда наметавонам ки ин кор сохта нестай. ин кор ҳақиқат дора ё ин ки не, метавонад ки албатта монтаж боша. иша фақат мо метавонем догадаться кунем. Но ман як чиза шуморо гарантировать метавонам ки агар шанса шумо ай даст натен, 12 та вакансия аз тарафи Европа дода шудагиай бародаро. ҷои кор, рӯйхати ҷойҳои корро бародаро ҳозир шумо дар рӯи экрантон дидестин ва чӣ хел метавонем ки шумо ба Европа равен. номрои телефоне ки дар рӯи экран дестин, номрои WhatsApp алоқа бироен, ҳамаша ба шумо мефаҳмонанд чӣ гуна шумо метавонед рафта кадом намуди одамо метавонанд иштирок кунанд. одамое ки дар Россия ҳастанд ва ё ин ки дар Қазоқистон. барои кафолатш бародаро як чиза фаромӯш накунед. ман ҳеҷ вақт ягон мошенника дар шумо тавсия наметавонам. ин реалне вакансия ҳастае ки аз Европа одамое ки ҷои кор доранд дархост кардагиянд ки агар одам боша биёреншон. марҳамат. бале, дар ҷа мушкилӣ меояд барои документация тайёр кардан, барои дигар чизош то оҷа рафтана хеле давода мекунед. барои ки ҳамин даводави шумо кӯтоҳ шава муҳлаташ, марҳамат ба ҳамин номеро муроҷиат кунед. шуморо документациятона ҳама чизотона тоғрӣ карданда ёрдам метан. просто ҳақ хизмати худшона барои шуморо ёрдам кардан, барои документатона гирифтан мегиранд. зато шумо ба Европа мерен, метавонед кор кунед. то ҷои кора гирифтана ҳамаш бародаро кафолат дода шудагиай. беташвиш бошен, шансай даст натен. мегзарем ба видеои баъдӣ. А что, так можно было, что ли? мутаассифона ҳайвонои хонагӣ камтар умр мебинанд чем одамо ва ин ҳодисара хубтар медона Эшли ки саги ӯ вафот мекунад. саги худша хеле ҳам сахт
дӯст медошт ва ҳоло и охири история нестай. ҳатто баъди маргаш саги Эшли бо номи Вагнер тавонист ки хеле ҳам ғайриоддӣ хайрихиш кунад бо соҳиби худаш. марҳамат тамошо мекунем чӣ гуна. Саги золотистии ӯ хеле ҳам солҳои зиёд зиндагӣ кардагиай бо соҳиби худаш ва ягон вақт ӯҳо ҷидо набуданд. Эшли ҳама вақт ба ёд меора вақтое ки бо ӯ гузарондагиай. Бозӣ мекарданд, пешкунак мекарданд, прогулка мекарданд ё ин ки просто так дар болои алаф ё ин ки барф хоб мерафтанд. Не ки мутаассифона ҳамаи чӣ гузарандаай. Дар вақте ки Вагнер 12 сола мешавад ки и барои саг хеле ҳам синни соли калонае. Вагнер мембарад ва Эшли мехоҳад ки хотири ӯра хеле ҳам хуб қадр кунад ва ӯра акримировад мекунад, яъне ки месӯзонаша. Ва Эшли мехоҳад ки хокистари ӯра дар парке ки ӯ бештари вақти худшона мегузаронданд бои сагва бозӣ мекарданд бичоша. Вақте ки Эшли хокистара мечоша, дӯстои ӯ и кора сурат мегирифтанд. ва дар сурат хуб дида мешавад ки вақте ки духтар хокистара ба осмон пош мета, як фигура ба монанди саг метова. Албатта ин метавонад ки совпадение боша ё ин ки агар худ шиша фикр кунем просто монтаж боша, не ки чӣ хеле ки худи Эшли ва рафиқоё тасдиқ мекунанд. И як лаҳзае буд ки хокистар ҳамин намуд силуэта гирифт ва бо да ҳамуд дар кадр афтидагиай. Ки бовар мекуна намекуна, и ихтиёри худонаи бародару фикротна дар комментария бинависен. Ва ба гуфти Эшли ҳеҷ чиз наметавонад ки мора ҷидо куна, ҳатто марг аз оное ки мо дӯст медорем ва баъди маргам дӯст доштанмона давом метиҳем. Як духтари блогер гап мезанад ки ҳар шаб нафаскашӣ ва овози саги мурдагиша мешнавад ва ӯ камераи видеонаблюдениро дар рости спалнии худаш мемонад. Чизеро ки камера баъдан ба навор мегира, ӯра хеле ҳам ҳайрон месозад. Дар видео хеле хуб дида мешавад ки як фигураи сагмонанд ба лестница боло мебарояд. Албатта ки ин видео хеле ҳаму духтараро сахт метарсонад. шаҳрвандои як шаҳраки Англия бисёр жалб мекарданд дар овозҳое ки мешнавиданд. Асобина шаб ва соҳиби хона специалистоеро даъват мекунад ки дар хона камераи видеонаблюденӣ мемонанд бо инфракраснаи подсветка. Яке аз камераҳо ина ҳамин лаҳзара ба навор мегирад ки дар ин навор дида мешавад як фигура бо монанди пишак, гурба наздикии камера мешавад ва меравад. ёздаҳами октябри соли 2018 дар интернет як видеонавор паҳн мешавад ки бо воситаи камераи видеонаблюденӣ дар Ирландия ба навор гирифта шудагӣ буд. Ба гуфти худи автори видео и ба навор гирифта шудагӣ буд шаб. Як се дар аввали запис дар видео ягон чӣ рух наметавад. Камера просто ҳавлии холиро ба навор гирифтааст. Не ки як чанд лаҳза мегзара, аз тарафи чап дар кадр як гурбаи сафед меғалта. Ӯ як чанд қадам мезана ва дар пеши ё гулҳо боша ё ягон намуд растения меиста. Баъд як чанд лаҳза гурба ба хулосае меояд ки ин алафҳоро бигзараву ба тарафи кушодии ҳавлӣ барава. Не ки аз ҳамада интереснигиша меояд ки дар як лаҳза нобуд мешавад. Автори видео мега ман дар видео намедонам ки гурба чӣ намуд гурба буд. Не ки дар байни ҳамсояҳо як кас гурбае дорад ки рангаш рыжия, яъне ки сирхча. Агар ҳамин хел боша и просто технически збой мешавад. А ба фикри шумо бародарои чиай? Фикротна дар комментария бинависед. Не ки аз як тарафи дига фикр кунем, соҳиби камера мега ки ин гуна ҳолата ягон вақт надида буд ва агар аз ҷиҳати технически
части видео фикр кунем, агар ягон ошибкаи технически бишава, гурба резко нобуд мешид. А дар инҷа мо мебинем ки постепенно нобуд мешава. ин хел ошибка шида наметавонад. Ва бо дар вақти тамошо кардани видео тамошобино як чизи ғайриодиро ҳам мебинанд. вақте ки гурба дар ҷош истодагиай нобуд нашидай, ҳамон шохаҳои растениҳо қарор истодагианд. дар лаҳзае ки гурба гум шидан мегира, як шамоли сахти и растениҳоро меҷунбонад. ин видео ба навор гирифта шудагиай дар яке аз хонаҳои Амрико. Дар ин видео ба навор гирифта шудагиай якчанд маротиба ҳолатҳои ғайриодӣ. Ай дафар бошад дар кадр меафта як ҳайвони хонагӣ. Соҳиби хона мега ки ин монанд буд ба як кичикча. Бо дар инҷа як гапи дигае бардоро ки дар кадр беғарзаи фигураи кичикча боз як гурбаи зиндаи дига ҳам ҳастай. ва шумо тамошо кунед реаксияи гурбара. бале, гурба як реаксия мекунад вақте ки ин фигура мегзара, но наметарса ба фиграм. шумо дар комментария бинависед ки оё гурба ин фигурара дидам хеле нигоҳ кард ё ин ки просто ягон чи дигара нигоҳ кард, ман намедонам. Кемберли Пирси 40 сола аз Северной Каролина мега ки ӯ тавонист ба навор бигира призраки сагеша ки ӯ маҷбур шидан худшон бикушанд. Дар ин видео хуб дида мешавад бародаро ки як фигура ба монанди саг аз тарафи торикии хона мебарояд ва дар ҷои ба рӯшанӣ расидан гум мешавад. баъди ӯ боша як сагчаи зиндаи дига мебарояд хона. ба гуфти соҳиби саг, як ҳафта пеш ӯ маҷбур шуданд ки ба хотири як бемории вазнин сагшона худшон дору хати бикушанд. ва баъди видеоро дидан соҳиби сагча мега ки акнун ман мефаҳмам ки ин саг мара барои ягон чи гунаҳгор намекунад. намедонам яке чӣ хел фаҳмида типа саг давидеста типа гунаҳгор намекунад. чӣ хел мефаҳмед ки гунаҳгор мекунад агар саг дар як ҷой мешишт? Зиқ. Мишел Грейтни 44 сола. Чӣ? 44 сола? Паднаход 44 солам хеле бутои. Короче, Мишел Грейтни 44 сола мега ки хеле хушҳол шуд вақте ки сояи саги мурдагиша дид. ин духтар хеле муддати дароз ҳаракат мекард ки ором шавад баъди мурдани саги худаш. ин духтар бо ин сагаш хеле вақт мегзаронданд дар якҷоягӣ ва ин саг на танҳо барои ӯ ҳайвони хонагӣ балки бо не ҷура, просто ҷура ҳам буд. яъне ки саг овози бин калониша мегӯяд ки ана охраникай. ҳатто ин духтар дар боғчаи худшон ин сага мегуронад то ки ӯ ҳама вақт ҳамроҳи ӯ боша. вақте ки духтар ин сояра дар пардаҳои тиреза мебинад, фикр мекунад ки просто ин совпадение, яъне ки чашмаш фиреб хурдеста, ягон сояи дигае. Не ки дар як лаҳза ин хуб диққат метавад ба ин соя, мебинад ки ин хеле ҳам сахт монандай дар саги пародаи немецкии ӯ. баъди ин кор тез мехеза як чанд сурат мегирад ин сояра ва баъди сурат гирифтан зуд ба назди тиреза мерава, пардара янима мекунад. не ки ҳамаи чи баъди ин кор тағйир меёбад. яъне ки баъди пардара як тарафа кардан дар пушти парда ҳеҷ чиз намебинад. вақте ки пардара ба ҳолати аввалаш бармегардонад, всё равно ягон соя намемонад дар уҷа. агар сояи ягон барг мебуд, ягон дарахт мебуд, соя всё равно бояд ки меистод, барое ки афтоб дар як лаҳза наметавонад ки
резки направлениша тағйир битяву соя хела зуд нобуд шава. Чихеле ки мо медонем соя чихел кор мекунад. Аз пушти дарахт рӯшноии афтоб мезана, баъдан дарахт соя мета дар тиреза ва соя бояд ки оҳиста оҳиста тағйир биёбад. Дар як лаҳза не. Рост бародаро? Шумо метавонед фикрҳоятона дар комментария бинависед. Албатта ки ин кор аз як тараф хеле ҳам сахт духтара метарсонад, не ки аз дигар тараф духтар мегӯяд ки ӯ хирсан шуд баъди ин кора дидан, яъне ки баъди ин кор ӯ мефаҳмад ки саги ӯ ҳамавақт ҳамроҳи ӯ ай. Соли 2008 ҳавлии ақиби хона кӯдако бозӣ доранд ва хирсандӣ кардаистанд ва дар кадр ин саг меафта. ба фикрам ки сагам мехоҳад ки ҳамроҳи кӯдако дар батут бупара. Волидайни кӯдако мехоҳанд ки моменти хела беҳтарини фарзандошона ба навор бигиранд, не ки дар як лаҳза ина ҳама хел фигура дар кадр меафта. хити ютуби соли 2015 ина ҳама видеое мешавад ки дар кадр дида мешавад ду мошине ки ба якдигариш пайка доранд. ба хотири суръати хеле ҳам баланд ва ҳашон дар якдигаришон ки ин шиша тезтар бигзара, шофёро сага намебинанд дар раҳ ва қариб буд ки ӯро мезаданд. Не ки гап дар иҷае бародаро ки агар мо ролика ба диққат тамошо кунем фаҳмида намешавад ки вабшета саг дар ӯ ҷай куҷо пайдо шид. Яъне ки пешай оне ки мошино ба ҳами точка меоянд, саг дар раҳ нест. вақте ки точкара мегзаранд, саг ай раҳ мегзарад. Чӣ гуна саг дар иҷа пайдо шуд? Ва мутахассисое ки ин видеоро тамошо карданд, яъне ки мутахассисо дар қавс просто тамошобино, баъзе аз онҳо мегӯянд ки проблема дар качествои пасти камера буд, яъне ки скорости пасти наворгириш. Дар ҳолате ки саг хела тез медавид, камера успед накард ки дар раҳ пайдо шидани ӯра бинад. вақте ки камера дар ҷош истод, саг ба пайдо шид. Вопрос ма доданем дар ҳамин одам. аз аввал то охири рафтани мошиноро мо мошиноро мебинем, ягон лаҳзае нест ки мошино нобуд шаванд, агар ки камера успед накунад суръати баланда ба навор гирифтан, ё ин ки и тамошобин гуфтанияе ки саг ай мошинода тез медавид. ва баъзеош мегӯянд ки вообще-то ин видео поделка ба воситаи монтаж кардагия. бале бародаро, ман боз мегӯям ки ба воситаи монтаж любой кора, абсолютно любой чипухае ки дар сари одам мезана ба воситаи монтаж анҷом дода мешавад. Абсолютно любой чиза. Но шумо чӣ фикр доред? Оё ин монтажай ё ин ки ҳақиқат? фикротна дар комментария бинависед. ва видеоҳои пешинаро бародаро фаромӯш накунед. касе ки дар канал обуна нестай, обуна шавен ва одамое ки обуна ҳастанд аз видеоҳои нав хабаршон намеояд, яъне ки оповещение намеояд, бародаро подписаться кунед, аз нав подписаться кунед ва зангулара дар положенияи всё интихоб кунед. боз шумо да оповещение меояд. ҳамада хайр бародаро, то видеоҳои оянда. Натарсен, якчиро фаромӯш накунед ки Аллоҳ ҳама вақт бо мост.